موقع خوبم نیفتیم برای به کامera گفتیم سیمکا کنیم که همین قچیزه دستمون اومد امروز داشته انشالله که گفتستم هر یک ویدیو уже качество طرز سیمکا کردن خدا خواهد خوب میشه. سلام علیکم برادران، من تیمور حسینов کانال توجدورون. اینا امروز уже انشالله ماکسیمال ما سر کردیم ویدیو ابزاری ماشین را چخیلی که ویش نویشاد میکردم. карантин хай бисёрят омедон ки ганда ғам медодан дар ситуатсия рости гап имрӯза видеои мо дар бораи наи Solaris меша Solaris 2017 ози полни информатсияра мефаҳмонам статистика кор боша такси дар чӣ хелай ва дигару дигар. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move. Мошини як бародара, як подписчикай мо дар Instagram чах-чах кардем овардан. Ана кузови нав Solaris 2017 инҷаша камтар дар киҷои расондадай шуф шидаги калон шидаги ина ранги ки мегӯи дрифт мекунам лисибдаги балон набинен дар видео чӣ хел омадастай ана хела шидаги уже ба фикрам ки уже алиш мекунем имрӯз пага чиза адрин сиёмка мекунем. برادرایی که دیدگی نیستن، برادرایی که میخوان کنکریت ببینن بفهمن خیلی کارانتین بسیارتون میدونن این چیزو چوره را از پورا میفهمونم خدا خواهد. سلام چخیلی که دیدین خیلی خوبتره در کوزوی نو. ما راستی گاه وقتی تاکسی برآمده بودم Solaris های میکردم старый кузов بود дайнایی по сравнению و خیلی خوبتره. Так коробка автомат, мотор 1.6, пробег 210,000. I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. There's no way that you make it. And maybe you can fix. Примерно нархи мошин бародаро ҳозир дар рынок 600,000, 620, 650 инам хеле нархай. Бо ай состояние мошин нигоҳ мекунам. Ма уже пешаи омадан ҳама статистикаша дар Авито, дар Автору, ай специально Solaris 2017 мотор 1.6 пробег 200 було нигоҳ кардам. 150,000 пробег шамаму 600 чанқай 200 чамшаш. Примерно ценашон ҳамияй. Барои такси ин мошин оли бо 2-3 соли дига как минимум 3 сол хизмат мекунад. Тарифи эконом да. Эконом, старт, стандарт, оз бо тарифои нав омадаги. Салом шумо чӣ хел ки дидесен, и бародар вақти харидаги 870,000 ғалтидаги соли 2017 гуфт. Худаш харида буд моҳи декабр. Далши мерем. Лайка фаромӯш накунем бародаро. Анака оз ма далши ай салон, ай рул сиёмка мекунем бародаро. Чтобы мисол шумо бифаҳмем барои пассажир основной пассажиро ахир да мешинан мо такси задаги медонем ай ҳама варианти хубуш ин хесдилнира мефурӯри. Так ай ақиб мешини ай ақиб вроде нам хел нормальне агар хои оценка хуб гирӣ вешна сидилнира нам хел мефурӯри ақиб мекаши пеш мекаши ва пассажиро мешинан. Салонам вроде на колонай на майдай чиста барои тарифи эконом. Айда 2017 вообще штаги нест ягон бора. Бачако чӣ ки дидесен? Кам-кам нигоҳ кардан дар кораи и тозагӣ обязательно. В общем нигоҳ кунем бачако мотор чӣ ки дидесен мотор 1.6. Так. Мерем ай багаж. Нормально. Бача. Так, огнетушитель, аптечка хеле гап гуфтаи надори то? Ман хеле водителя якум бор дидам. Ҳаракат кунем бевай нагардем, ганда штраф мекунам. 500 рубл, 500 рубл. Оли хайтра штраф накардиан, лекин штраф мекунам. Так. Ман нав иҷара сиёмка кардам. Инҷа тра ахир такси зад, баъд страховка чӣ?
сум гирифтӣ чанд пул фақат бампершаги ягане тамом 27000 гирифтӣ хайна мошинатона заде съёмка кунем страховка барен короче бачако боя борга такрор мекунам ман у сол съёмка карда гирдам якта видеообзори Kia Cerato айбайн хела гузашт ози карантин хто медонен нав ҳаво хуб шид погода гуфтааниам ки строго не судите гуфти урусо и хел боли лагична бигирем якам видеообзор мешава айбайн як солда айсалияри сар кардем иншоаллоҳ дим мошин чӣ мошин шава обязательно комментарияда бинависен лекин ман ният дорам ки худо хоҳад якта мерседеса видеообзор кунам кадоме ки подписаться кардаги неста обязательно подписаться кунен лайка бичкен мо давом метем But you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? В общем, мешинем, иншаллоh. Дальше уже разгон, скорость, состояние машин. Ҳамаша мефаҳмонем. Рафтем. Так, ози уже мерем, худо хоҳад полоси разгонша нишон метем. Чихел медава, сабука ёне мошин барои такси чихелай, барои семейни, молодёжный тюнинг ва дигар. Да, самое главное, бародаро, кадоме ки фанати мошинаи ранги ма, кадоме да ки мошин маъқулаю, ами чиста адреналина ба забони русӣ бигирем, дальнейшее движение мо ами мешава. Дрифт, гонка, статистика, молодёж, тюнинг, худо хоҳад у қана мондай. Ҳамаша хитон ба чаштон мебинен, далши рафтем. Бародаро, мумкин ки ози спидометр натоварнем, мо отдельно бо иншоалло съёмка мекунем ки скорости чанд меджикем, чихел мерем. Дафъаи дига иншоалло ҳаракат мекунем ки мо ҳами хатогиёро ислоҳ кунем. Мисол камбудиёе ки ба мо ба камера аста шуда ва отдельный режиссёр биёем камера кати ҳамаша пешай. Ози ман фақат тарзи ҷиқидани мошина съёмка мекунам ки мисол разгон чихел мегирад, сабукаи мошин ё не, барои такси, барои молодёж, барои мақсад семейни мошин ман бояд ҳамин статистикаи мошина бугум ки мисол одамое ки мехоҳанд Solaris бихаранд баъд нагӯянд ки Тимур совет дод ё ки Тимур совет надод. Ман чӣ версияи худам карди имрӯз ҳамаира мефаҳмонам. Рафтем. Сад рафтестем, карантина, рад, спокойно. Мухах шукчи хидам намешава, ай саломе ки баллонои мошин лиси ҳаракат мекунад, дафъаи дига баллонои бахватчкат мебурем. Худо хоҳад успет кардаги нестам зимни летни дагзарондан, ҳар ситуация шиданаш мумкин аст, барои ҳамон эҳтиёт превиши всего гуфти урусо. Анака бародаро, кадоме ки Solaris дорам медона, оиди мошин ози ман дута сухан мекунам, чихеле ки дар аввали видео ман гуфтам ки ман доштам Solaris ки ҳай мекардам, вақте ки нав такси промада гирдам, лекин ман стари кузов буд. Дар ҳолате ки ман мекард ҳай мекардам 160 мерафтем, ҳамхе моментҳо мешид, мошин камтар бозӣ мекард. Мақсад ки ранги мегӯяд шамол мепартоя мошина. имрӯз ман фикр кардам ки ҳами эҳсоса ман чӯ суд мекунам, оз ман ки 160 180 конечно ҳай накардам, якам ки дай дрон камера бисёрай мо мкад промадаги нестем. Дуюм мошина баллонош хела лисиян, баллонои зимняй, опасния дай улад, мо лучше рисковать намекунем иншоалло. Гуфтам мемонам ки кузови нави мошин по сравнению стари кузов хела состар омадагиай, ҳай карданшам полностью нами ҳолатое ки манёвр мекунӣ, тормоз ё ки мисол перестраиваться мекунӣ, обгон меброи, дар ҳамин ҳолатҳо ҳам мақсад хела хуб ач хеле ки дидестен, мисол бе ягон ҷои че меброй, аиҷа медрой. Тамом, ҳамин хел движение када рафтан мегирӣ, ягон ҷои чиш нестай. Самое главное эҳтиёт карданай, ҳаракат кунем бе ягон хели шашкабозӣ ва дигар. Ва самое главное дар комментария нависем ки кадом мошина мо бадаи бо съёмка кунем иншоалло. Комментариятон маъқул шава, ман ҳам съёмка мекунам, ҳам чойфилитон ҳастай бародаро.
Instagram timurka.7 подписаться кнен Instagram ки мо ба забони русӣ мебарем видеои оли ҷаноб Айдавов даран боярдам ки маъқултон мешава. На ҳар як сёмкада як версия хуб мо мефаҳмем худо хоҳад. А як калада ду кала хубай. Бо даиҷа як бисёри дига. Барои ҳами шумо дабо чӣ интереси мешава дар мошин мо сёмка кунем. Камбудиёш ҳастай по-любому. Медонам ки ҳастай ман ҳамун қадар конкретно дар мошин разбираться намекунам ки бигум бачаҳои нама зур сёмка кардам. Шумо бинед тамошо кунед ҳаловат барен. Иншоалло ки медонам мо ра минус дорем. Барои ҳамин одамое ки медонанд шумо дар чӣ интереси дар мошино конкретни ҳамун деталоша бинависен. Худо хоҳад дар оянда ки ман сёмка кардам обязательно ҳам комментария шумо дар экран мебирояд, ҳамун чизи гуфтагитона худо хоҳад ман сёмка мекунам. Як чиз дигар ҳам мефаҳмам бародаро, ин ҳам қадар мошини ки парковка дадисен ҳамаи миё иншоалло ай пешам барои сёмкара худо хоҳад любой маркаша миёвам бе ягон камбудӣ худо хоҳад. ҳозир саляри сар кардем то ламборджинию дигару дигарша мерем иншоалло. апурия овоз меша бародаро ба ҳамин видеообзори мо тамом мешава. Обязательно комментария дар мнениятона бинависен. Бо як борига такрор мекунам, строго не судите. И баъда як сол бигем якум видеообзори ман мешава. Мумкин ки бисёр камбудӣ дорем, ҳеҷ гап не. Кадоме маъқул шид лайк монед, кадоме маъқул нашид дизлайк монед. Шиносатон ба воситаи WhatsApp, Viber имо роӣ кунен. Худо хоҳад далши больше. Ассалому алайкум.